Assalomu alaykum narod. Ya Allah. Aleyküm salam. من شرم شما سوز خوب برادران سلامتی ها معروی میلیون های. علیکم سلام برادر. کار برچ خیلی هم مخاطر نشتیگه برادران. من شرم شما سوز خوب سلامتی تون خوب. کار برام نشتیگه و خوب بچه کو چی نوی گری کدیستین. کانال راستی یکم کامبودی نیست اوجه گرفتیم جالبش کانال گرفتیم فقط چی مونده پولی میگم ابنوید کنم کانال یعنی که پولی فرماتوی نو هودی چخیلی که شما پرومو افی با پروگرام اینو یعنی که چخیلی که یا ویدیو کرده بودم دا ویدیو گذاشتگی کاروچی امو بسیار عشیب کبرویسد برادرو دا بعض اجرا کار کردیست و با همین خاطر حوزی ما همین پروگرامی که چخیلی شما دیسیم پرومو افی کردیستم و همه نتونستن نویسیستن علیکم سلام برادر جون همه تونستن نویسیستن و با همین خاطر حوزی این پروگرامی که شما تماشا کردین برای نو یعنی که سلیدوشی پروگرامی میشه که شما میتونید که через امی در любой جایی که باشه مثلا связи شما سیستم باشه شما میتونید که через این پرومو افیر کنین کاروچی هم راهی آسان هم любой خیلی اینا چخیلی که شما دیدستین 100% با فیلم ها اوزون رفته سایه یکم کامودی نیست کویا نویسین میشه رحمت برس تیجی خود سازی خوبی برا علیکم سلام سفر بیگ مرادو برا زنده باشی ردنوی امی آوازی ما 100% باشه اگر نشتی یک زنشید آوازم رفته استای تکشی اگم کامودی نیست و این برنامه انشالله که در ویدیوی از کارم میشه سلام علیکم برادر تیجی علیکم سلام میشه رحمت شما سوز خوب برادر سلامتی خوب значит کامبودی نیستای یگان چی پروگرام های پروگرام ایناوی که اوزی راستی ما چرا دیده بلوگری روز همکاری کردیم کارچی این پروگرام بده نکی او گریف ابنویت کرد پول زنا و ابنویتوی ناو یعنی که چیزای وارد کرد که برای خدمت یعنی که در تاجیکستان میتونیم که چیزای پروگرام را استفاده برای من پرومو افیرا این خدمت وجود داشته نکی ابنوید نداشت بسیاری بعد اشیب کمیدود دا ممکن در تاجیکستان ای سبب اسکورسی سیستم نمیشید حوزی یعنی گرفتیم کارچی پول ابنوید کردیم توزیع کردیم پروگرام را و
ворид чизои нав ворид кардем, ки дар любой ҷо шумо метавонед ки через ин программа прямой эфир кунем бародарон. Короче, коро айрои миллион ини виҷа бовар кунеш таги ҳози проект як короче киное ки бояд возвращение шава ҳамонро тайёр дидестем да. гуфти программа барои монетизатсия гирён набоша ҳам пул кор кардан мешавад чӣ кор кардем у кора иншоалло мегум ки ма абишат кардестам ки скоро полный обновид мешава канал. Короче як видео мебурад скоро насиб иншоалло уже жала пала ҳамаи канала ма гирифтам худам ҳамаша через яда бародар блогери урусчика ки шумо медонед через ҳамон блогери урусо короче гирифтем ҳалш кардем ҳамаша ягон камбудине се нашотио барои сум кор кардан берана ютуб ҳаста бисёр роҳҳое ҳаста ки шумо метавонед ки бе ютубам бе монетизатсия ютубам шумо пул кор кунед. ма ҳозир хеле палибон буфаҳмонтонам у программаро намефаҳмед ба хотире ки уро бояд нишонтон чӣ хеле ки дар видеои дигариё мешавад бояд нишонтон ба ҳамин хотир иншоаллоҳ ки камтар сабр кунед ҳамаш аҷоибот мешавад. мадам макам ин инҷа будроин хел кор беҳтарин аст серьёзно будроин якдигартон да подписатсия кунем ба фикрам ки мешавад ки мо ҳозир инҷа метонум ки шумо метавонед дар инҷа да якдигартон просто так дуромадозе подписатсия карда. Я савол яндекса баъди удалит кардан боз аз сар скачат кардем баъд аккаунти пешина чӣ қадр омадан дар кор. агар чӣ кадам дар кор нигоҳ кунед. агар канали ютубтона дар назар дошта бошед ки аккаунт пешинатон бояд шумо палибон вақте ки шумо аккаунт мекушоед дар ютубтон или да масалан яндекс фар надора яндекс гугл любой сайте ки шумо боша бояд палибон шумо обязательно бояд логин пароли каналтона бояд шумо дошта бошед дар дасти хитон яъне ки мешава ҳолатҳое ки телефонтон вайрон мешава ё ин ки мехоҳед каналтона дар дигар телефон бизанед ё ин ки дар компютер ворид кунед аму каналтона и бояд ҳатмия дошта бошед. ва каналтон масалан шояд ки дар ягон ҷо боша ё ки ютубтон да примерно ина масалан мегем яндекс алиса удалит чидагия ютубтонда ҳастаяму ютубтонда мои канала нигаҳ кунед значоки яъне ки электрони поштатон чизе ки нависаги боша логини каналтон ана ҳамон мешава бародарон. ина масалан чӣ хел фаҳмонтон ина канал кушодан бигема канал кушодан ама ба англиси нависем собачка gmail.com ана ҳамон логини шумо мешава пас яъне дар любой чизе ки канале ки шумо ҳуй мекунед яъне ки аккаунте ҳуй мекунед ана ҳамон логини главни шумо мешава ва паролша чизе ки шумо монед масалан номротонам мемонед ё ки ягон ном мемонед фарқ надора иш ана ҳами главни парола шумо вобастагӣ мекунад. ва насиб иншоалло скоро бояд видео мешава ки агар дар ҳолате ки парола гум кунӣ течени 7 то 10 рӯза метавонӣ ки ты восстановид кунӣ каналта неки главни логинта бояд бидунӣ беҳтарин кай видео мебурояка мешава мо видеоҳои наважда дорем радной зинда бошем бародарон видеои нав мегум ку ма камтарак ба пеш ака мо подписчикои зинда бошем радной ҷон видео ма мегум ку ҳамин киное ки ҳозир сиёнка кардестем короче камтар вақта гирифтеста иншоаллоҳ ки пасаратса мекунем то соли нава бироремаш и кино ютуб против блогер мешава яъне ки хейтерое ки хейтерӣ мекунанд хеле бахилӣ мекунанд зидди амво тайёр кардагием короче ҳамин кинора ва ҳамун кино ҳамун видео мебурад далнаши дига бо видео ҳамаш падрият рафтан мегира бародарон. саломат бошед кабра так что камтар дига сабр кунед уже мо баъди ӯ кино мебуромадаги видео уже чандта видео подготовка ҳозир кадоме мумкин бидонед уже дар инстаграм ма видео парфтесем чихе ютуб барои чи ҳозир видеоро удалед кесас короче ҳамин чизо парфтесем ҳам дар телеграм канали мактаб блогерӣ ҳам дар инстаграм ма видео уже партфтум баъди ай канал маҳкам шидам. чӣ хел кунем ака москва каналҳои тоҷикистоно тамошо кунем варзиш ва футбол барои ҳастай сами программаҳои ҳастай плеймаркеда ки медуре программаҳои тамошош мекунед ҳам бесплатне масалан
дар кадом ҳолатҳо плат мешавад. ҳамун ягон бояи ҳамун дани момент ҳамун вақти боида ҳамун программо яъне дар дигар время безплатно, яъне ки ҳамун муддат мешавад ки просто барои сум кор кардани чун владельцо, яъне админои ҳамун программое ки меёрад создават мекунанд, ҳамво барои ҳамун лаҳза платишон мекунанд. Не ки так хеле ҳаст дар Play Market. Instagram туна силкаша равон кунед. Instagram ма братано Хунтер Држин англиси қатъи бинависен. Короче один минут. ма силкаша да ҳама видео қариб мондагӣ. инами хел Хунтер Држин, ами Хунтери аввалша майда бинависен. Instagram да иброя. Короче ма мондагӣ унҷо видеоро так што ҳозираша фақат то канал ҷобаҷо шидана ҳамаша Instagram да иншоаллоҳ ки видео мешава бародаро бигзарен унҷо тамошо кунем. ягон кабо ягон савол дошта бошем марамат гӯш кардесам бародаро. Уҷа бисёр Instagram мебирая. Ба ин номи ма бародар ягон тана мебирая. Ягона ами Instagram да Хунтер шип минуси поёна дидесен. ҳамура бизанед Држин. ҳами хел бикунед ягон такроми Instagram ма намебирая бародар. Бародар барои чӣ дар эфири шумо дигарода наметонем дроем. Барои ки ҳозир ма мумкин клуж додагӣ нестам, ба ҳамин хотир некишам иншоаллоҳ ки ҳал мекунем. номи программа мегуфти илтимос. Кадом программа бародарҷон? Барселона натиҷа. ҳамое ки понятно. ҳамое ки видеоро ҳозир ма короче нигоҳ ки братанҷон. ма ҳозир дани момент реально аз ёд шуна медонам, не ки ҳамаша дорам да чӣ. Шаба хайр бародар теҷике да чӣ мепартомш. Короче телеграм канали мара дорен охи. Онҷа ма медонам программое ки шумо да важния мепартомшон ба шумо бидурен скачат кунед. Ва храмакиёи нав партом бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хел мо роликҳои байне ки видео да тайёр мекунанд. Короче номи каналшона ҳам хелиёра ҳамора ма парфтетам шумо бидурен истифода барои бародару барои каналатона. Ва музикое ки без авторски ҳастай ора ма парфтесам дар телеграм канал метавонед ки бидурен бигирен истифода баред. ҳозир программае ки истифода бурдестен бесплатна аст. Интернет ё ки интернет дорен скоростча баланд мекунад. Программа рости ҳаста яна VPN ҳастай ки акма ира дар Тоҷикистон использоват накардагӣ ман истифода набурдам, лекин дар ами Россия ҳастай ки ранги VPN программа ҳастай ки дар уҷа безплатно, яъне ки шумо вообще на шод мегзаронед на ҳичи, ҳам хел просто метавонад ки инстаграми шумо ё ки тамоми ҳамин сайтсалини сетотона просто як муддат безплатно ва бешод истифода бурда битонед через ҳамин программа медонед бародаро. лекин ман ростиура дар Тоҷикистон истифода бурдагӣ нестам, фақат дар ами Россия истифода бурдаистамаш. Дар ҳолате ки мо мерем ягон чӣ фаҳмонам ягон ҷо бисёр мумкин бидонем ёне барои нав канали страшним заброшко мерем, ҷангалот бисёр мерем ки уҷода связ нестай умуман ва ман ҳамун программаро истифода мебарам ва через ҳамун программа ман медонам чӣ мекунам. яъне ки ягон видео тамошо мекунам дар ҳамун ҷои дар кори ягон программае нест ки хидмон минус бисозем. Программа барои минус сохтани хитоб бародарҷон ҳастай баъз ҳама чӣ дора, лекин фисёта ки чизере ки хитоб месозем ӯ чизере ки дигаро тайёр мекунад шуморо полни яъне ки чефамтон аранжировка мекунанд ӯ хел нестай. Просто обичный мешава минусотон да. Ама ду сайти да видеое ки карда будам нашоти минусои без авторски прав бологи якум видеое ки ман карда будам уҷа тамом минусое ҳастай ки без авторски права шумо бидунед любой намуд категория қатъи ҳаряташ ҳастай метавонед бигиред истифода баред ва ё без авторски бародар. Телеграм табугу илтимос. Инстаграм ма оди унҷа нависем инстаграма да инстаграм бидро бинавис бародар чӣ мекунам силкаи ҳамун телеграм рой мекунем ё ки ҳам видеое ки ма парфтесам дар инстаграм ҳамунҷа ҳастай силкаи ҳамун телеграми ма бародар бидро ҳамунҷа истифода бурдам бигиред.
Telegram мактаб блогери ам поиста мактаби блогери просто так мезани мебруяд дар Telegram. Шаби хушака Аллоҳ нигаҳбон бошад. Саломат бош Сафарбек ҷон муроду брат. Шуморо Аллоҳ нигаҳбон бошад. ягон саволи га аста бачаҳо? саломат бош брат. Агар ягон саволи га дошта бошем марамат, агар надошта бошем ма далешай хафои корумшам брат анҷом. Так шои программе ки барои эфир мекунем значит и программам 100% кор мекас. Овозорам ба фикрам ки 100% рафтаесам фамилиясен шумо ва метавонам ки бо далнешни видео ҳамин программаро пешниҳодтон кунам бародаро. бо нашоти чӣ шумо мехоҳем ки нашоти кадом программа шумодо важнее ки ман нашоти ҳамон программаҳо видео кунам. Ман рости ҳози дани момент успед накардестам ки фақат мавзӯи блогери ютуба баромаи сабабе ки камтар рости активности канал камтар систай ба ҳамон хотир ма тичени ҳафта даже ями ахир вақто аҳамият дода бошед 3 рӯз да як видео парфтам ва леки метавонам ки тичени 3 рӯз хеле нормалне барои ай 3 рӯз кам иш нитае подписчик ҷамъ карда подписчик ҷамъ кардан рости бародарҷон қиин нестай аслан. ака чӣ ба имода ҷавоб надоди ака рости бародарҷон ӯ имо аслан да дасти ман нестай. реале ма да чанд видеоши мегум видео да я бародаре ки ӯ ҳози да Москвай ма да подмоскваем ма да дига ҷоем вообще ӯ да дига ҷоя а просто вая ма барои чӣ имодагим ки ма ягон видео ягон чиз мебурам ӯ мегира просто поделиться мекунад дар видео яъне ки аму имои мада просто поделиться мекунад. реале ма ӯ иморо истифода намебарам барои ки ма умуман иморо дӯст намедорам бародаро. ма телеграм ё ки инстаграм постоянно медонам ки любой кас нависагӣ бошад беҷавоб намемонад. барои шогирдӣ гуфта будем ку ягон программа нестай ай Москва каналои Тоҷикистоно тамошо кунем. ҳаста бародари хеле программа бисёре ки каналои Тоҷикистоно тамошо карда мешавад бародар. касе ки канали марататан мекунад ма 13 аккаунт бародарҷон ҳозир рости ма ҳамин мавзӯъро гуфтам як теба кунам нашоти ҳамин аккаунтҳои шумо нашоти ҳамин чизое ки шумо мекунем хубтарш айма просто как-то як совет ҳамчун агар просто қабул кунем совети мара бародар просто ба аккаунти холӣ никогда подписаться ягон каса накунем или шумо да накунам пускай як подписчик живой хубтаре ай 100-150 подписчике ки просто аккаунти холӣ медорад шумо да подписаться мекунад ба хотире ки ютуб нигоҳ кунем дани момент ютуб ҳози як намуде шудестай ки бисёре мега ака барои чи подписчикои мо подписаться мекунад ютуб вақте ки як подпис шумо медроед просто ба аккаунти холитон вақте ба аккаунти холитон шумо медроед подписаться мекунед да ягон одам ва ютуб нигоҳ мекунад чени 7 или то 14 рӯза автоматически ютуб метавонад ки худаш обновит кунад яъне ки ҳамон аккаунтҳое ки просто аккаунти карда яъне истифода намебаред шумо ҳамонвора метавонад ки худаш автоматически удалит кунад ютуб ва активност неста нигоҳ кунед ози бисёр каналҳои асобина каналҳои тоҷико барои чи ҳаста ҳамиҷа масалан бигем 100 000 200 000 подписчик дорад медорад видеошон 25-30 000 просмотр дорад ба хотире ки вақте ки мегам подписаться кунед ами одамо бисёрш медорад просто аккаунт мекушоянд подписаться мекунанд ӯ блогеро ира намефаҳманд бисёрш ки просто чем аве ки бисёр подписчик мекунӣ неактивне хубтарш 1000 подписчик дошта боши активни хуба чемаемое ки 10 000 подписчик дорем ва дигарош ҳамаш аккаунти холиам качиба имода ҷавоб надодем хубтарш бародаро ба ҳамаи аккаунти холӣ лучи накунед на дига кас бикунад дар шумо на шумо да дига кас бикунед да братано
ака агар дар Тоҷикистон бошем монетизатсия чӣ хел гирён мекунем? рости дар Тоҷикистон камтар мушкил шуда гияи ҳозир дани момент барое ки бисёри блогерҳо мара занг задестанд аюҷа мекунанд даже баъзеш ҳуй мешавад баъзеш не яъне ки доступ додагӣ нестанд Тоҷикистонда на 100% 100%. ба ҳамин хотир шумо любой хеше таборе ки небита 100% боваршо мекунед ба якумаш ки ютуб хай як чизе ҳастае ки любой кас охир айбоварӣ мебурора агар шинос дошта бошед ака додар тағои ягон хеш наздиктон ба номри ҳамво роӣ кунем поштае ки ҳамо аввал шумо пешаи монетизатсияро падават кардан поштае ки ҳамо хеш табортон акатай додартай чизе фарқ надора боша ҳамора пирс поштаи наздиктариншона бага код чап мезанӣ падават мекунӣ ба ҳамора ба номрои ҳамо одам ва умерава метавона ки ай пошта бигира яъне чира ва шуморо мега 4 рақаме аст ки яъне ки ҳам конверт шумо мега шумо то вақте ки конверт мея вақте ки ютуб шуморо яъне ай назар мегзарона тайёр мекуна канали шумо уже канали шумо дастум кор кардан мезана фақат шумо то вақте ки кота роитон накуна шумо гирифта наметавонед ба ҳамин хотир агар ба через Россия боша ягон шинос дошта бошед падават кунед ами метавона ки барвақт ай 5 то 7 рӯза бикшоя ё ки агар дер шавад дер то 2 моҳ агар дар ҳолате ки канали шумо актив нист пастая яъне ки шумо дер видеои партиен ё ки ягон ошибка дора каналтон охи номи ҳамон программара гу илтимос ай Москва канали Тоҷикистона тамошо кунем ҳозир мегӯм ку бародарҷон 100% ман ба худо бовар мекунед ёни радоҷоно ман 100% номи ҳам программара намедонам не ки мара рости яду одам гуфта буд ман онро гирифтам скачат кардам роӣ кардам не ки рости намедонам барое ки ман кам истифода мебарам хеле программаро вообще бигем истифода намебарам мешава не ки ман гуфтам ку нависе инстаграм мада бародар ман мегирам ё ки телеграм мада ман мепартам ҷа будраин истифода баред боз ман барои ура бо омадан дидан магарам ман эфир бурам озираша программаро гуфта будӣ беҳазо подписчик эфир карда мешавад гуфтӣ нашуд бародарҷон ши просто баъзеҳо натунистам просто ҳамҷа вақте ки нигоҳ кунем медроен ҳозир бо ма як бародари дигарам мара нависами савола ма дуромадам айсари нав занава ҳамон программаро барои проверка кардан ма дуромадам задам якиме ки вақте шумо установка мекунед шуморо ҳама аккаунтҳое ки дар телефонтон дора аккаунтотонам мебурад ва ҳамон канале ки шумо мегӯед ба ҳамон каналтон масалан прямой эфир кунед интихоб мекунед канала баъдан ҳозир обновид дора ҳамон программа медрои логин паролта занава мепирса кроме интихоб кардагӣ то димора мезанед логин паролтона проверед канал мега каналтона проверка мекунед ки кадом канал қати шумо прямой эфир мекунед вақте ки разреши додед дубор уже автоматически настройка худаш подготовка мешавад тайёр мешавад ва димора мебирен айсар нав медроен шумо метавонед ки яъне эфир кунед прямой эфир ана ин программае ки ҳозир ман ина прямой эфир кесам бародаро ба хотире ки баъзеҳо ба ӯ программа натонистанд ва инами дар видеои оянда иншоалло ки ба программа мешавад ба шумо метавонед ки намехел чӣ хеле ки ман прямой эфир кесам шумо мехел прямой эфир кунед бародаро видеое ки ай одноклассник скачат кунӣ ютуб дамони мешавад дар ютуб ӯ хали видео нест дар монетизация шудан картаи Россия монем дар Тоҷикистон мешавад сума силимат кунем дар бисёриҳо рости ҳамин одамое ки чӣ мекунанд фарқ надорад картаи Москва мемоне ё ки Тоҷикистон ин чӣ важн нест бисёри блогерҳо киви кашлок қатъи истифода мебаранд яъне ки киви кашлокам мезанам прямой сумшон киви кашлок да мегзара алибой фарқ надорад ай Тоҷикистона ё ки ай Россия алибой шумо метавонед силимат кунед дар одноклассе агар ба шарте ки набошад дар ютуб фарқ надорад мешавад не ки по-любому ҳастае мумкин бошад дар ютуб ҳамон видеоҳое ки ба однокласски партия не ки шумо дидагӣ нестен ам видеора не ки агар ки ягон кас просто худаш сиёмка кунад ва партия дар одноклассник набошад дар ютуб ин хеле может быть мешавад яъне ки авторски намеқапад нашид мега 24 соат пас бикун не ки 3 рӯз заш нашид ана мегӯ ки бародар амон бародаре ки моро навис мо дуромадем ҳамин нашод ки ҳамин гуфтак ман дуромадам занам обновлет кардам уже шида просто як бор обновит кунем программатона через Play Market дуроин обновит кунем мешава баъд як хел вақти бародар мега ай одноклассник бигирем видео партия мешава рости ютуб ҳолатҳое мешава ки як чанд секунд то 3 то 5 секунда баъзеҳо мегӯянд ки то 30 секунда намешава авторски намеқапад рост не ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки вақте ки партнёрски программатон подключат кардаги монетизатсиятон
я музика чӣ хел фаҳмонам то ма шуморо ма дар видео гуфта будам хай кадоме ки тамошо кардагӣ нестам ман узбо мегум ягон видеое ки ягон примерно чӣ хел фаҳмонам то шумо ягон раҳда ягон видео сёмка кардастен ягон барнома сёмка кардастен ягон раҳгузар дар телефонаш ягон музика мудагия ки як чанд секунда атсила 5 секунд ҳам намекашад не ки ҳамун бит ҳамун музикое ки ҳамун ҳастай вақте ки вақти записи шумо мешавад шумо дар каналтон добавид мекунед уже барои наму чанд секунд ютуб авторский прав меқапа а не ки ҳолатҳое ҳастай бо ки кинои бигем якним соатара партиян ютуб авторский прав намеқапа ба ҳамин хотир ма нашроти видео иншоаллоҳ ки видео подробно меша мумкин тақрибан як 10 та дарс бишава барое ки ма полни оддӣ карда шуморо бифаҳмонам ки бифаҳмем барое ки баъзиёш ҳам хел видео мекунем мефаҳмонем ито намефаҳмам ба ҳамин хотир видеоро подробно як 10 видео мекунем ва дар бораш гап мезанем иншоаллоҳ ҳами камбудӣ канали мара як надидӣ чӣ камбудӣ дорам бародарҷон рости ма ҳами плана дорам реал не бовар мекунем ёне успех накардесам не ки иншоаллоҳ ки ма дар нақша ҳаста ки як барнома тайёр мекунем барои камбудиҳои каналҳои дигаро ҳамира одамое ки жилани доранд ва ҳамо мехоҳанд ки масалан мо каналшонро проверка кунем ва дар комментария ҳам як видео мекунем дар комментарияш менависам ва мо медонем каналҳои моро яъне ки нигоҳ мекунем ки чӣ ошибка дора яъне ошибкаи мо гуфта настройка дуруни канали баъд дида наметавонем не ки сабаби кам просмотр гирифтанаш сабаби активни нашидани каналаш сабаби яъне ки ютуб рекомендоватсия намекуна ба дигарора ҳамёро метавонем ки мо бифаҳмонем шуморо бародар боиҷа бовар кунем минимум я тақрибан 700-800 мавзӯи бигем проектҳое ҳастае ки бояд сиёмкаш кунем минимум ҳози я 7-8 тайёр дорем сиёнка монтаж тайёр кардагӣ лекин ҳаста мавзӯъ бо рӯз ба рӯз ҳар ами бигем ина 2021 шид бо маҷбурам ки як видео кушодани канал дар ютуб як видео тайёр кунем ба хотире ки уже обновид шидак ва бисёр чизҳое ҳастае ки видеое ки ман тайёр кардам дар он нестанд худат кинои чи худат киҷои масхура ман ростӣ ягон ҷой аниқ надорам дабра танҳо зидани момент дар Подмоскваям не ки бо мебинӣ ки як 10-20 рӯз баъд бо аҷаниб пар мерам иҷа чӣ хефаҳмам то ма канали страшни мара ягон кас тамошо карда боша намедонам ҳаст нест инҷа бародаро канали Шукурчиҷи ман дар он канал мерам ҷоҳои заброшени ҷоҳое ки мегӯянд амиҷа ягон чизое ҳаста ки страшное бигем да ҳам хеле ҷоҳо ҳаста ва ман мерам ҳамонҷа дар шаҳр меистам ва ҳаморо сиёнка мекунам ва дар канал ворид мекунам барое ки ман бигем айдисо ҳаловат мебарам ва доказат мекунам ки ҳамон чизо вуҷуд надоранд яъне ки бисёри одамо ҳастанд ки мегӯянд мо дар фалон ҷо фалон чиза дидем туда ҳама хеле мавзӯъ мекунам ва ман мерам ҳамон ҷое ки ҳамво мегӯям хеле ман шаҳр меистам то саҳара сиёнка тамоми проектоша ва ман дар канал ворид мекунам ки ҳамиҷа ягон чиз ҳаст ё не гап нест ака як модам дидем ки пешравии саломат бошем бародаро зинда бошед иншоаллоҳ ман рости реални бародар ба худо бетариф ман ҳамин канала аслан барои сум кор карданаш вообще ҳуй кардагӣ нестем агар просто ман ҳозир барои чӣ гуфтесам ки 1000 подписка ман падават кардан чӣ хел бигирем биёем бизанем мара бисёр ҳамин нашоти ҳамин мавзӯъ савол додестанд ки ҳамин мавзӯъро ака яъне ки чӣ хел падават мекунӣ айкиҷо кота мегирӣ миёй чӣ хел мезанӣ чӣ хел мераи оилёкта мегирӣ ҳамира подробно бифаҳмон ман ба ҳамин хотир постаратся кардам ки ҳамин бишава ва ҳамира ман запис кунам барои шуморо пешниҳод кунам итак ман ай дигари каналам бигем 100% сум кор мекунам камбудӣ нест дар дигари каналама ман агар барои сум мешидам намегирифтим ин канала ин мавзӯъро интихоб намекардам ранги дига блогеро бигем хайпови тема интихоб мекардам ва просто так як чизи чунчина мебровардам просмотр мешид суммара даромад мешид ном канали дием табугу ака номи канали диемо Шикорчи Джина Шикорчи Джин мезани меброя хеле братани
از با این ساعت 10:42 باور کنین چی بموندشتم که نداد یکون سوالی که باشه مرامت که یک چیشه نفهمیدم کانال هوی کدام نکی نمیفهمم کدام آدرسش یعنی لوگین پارول در نظر داشته باشی لوگین پارولت همون میشه که وقتی که تا اکاونت هوی میکنی تا در پیش پارول وی کردن مثلا میگه اینا بگیم کانالت بگیم موضوع اینا چیه اینا چی کادوچی لایف پریمیر نه اینا کادوچی مینوس لایف کادوچی مینوس لایف میزنه انگلیسی قطعی دبرش سبچکا gmail.com میبره انا همو یعنی که مثال تجیکی ای ادرس مسکو پنیا اینا بگیم دانی من محوزی پاد مسکو دایم ما همین شهری که حوزی وجود دارم همیجا را میزنم پابلیجیستی پوچتا همین شهر را میزنم که نگاه میکنم کدومش من در قریبه اینا مثلا بگیم در مسکو آیا پابلیجیستی پوچتا مسکو مثلا اینا مسکو گورد الکتراستال فرق نداره همی گوردی هست همونجا پوچتا автоматически چانتاش میبره و خودت میدونی که همون آدمی که مثلا هست که اون خشته بردون کدوم پوچتا با همواره نزدیک مثلا همون پوچتا را میگوی همین خیلتت ایتوجکسیون رو میتونی که اپراولیت کنی تو میگوی کدوم پوچتا شما در نزدیک مثلا میگه لبوی اون پوچتا را یا چند میگیره نوم اون پوچتا را میزنی دبرش پین کدش میبره مثلا 5 رقمه 7 رقمه فرق نداره همون را مثلا شما دا میگه وقتی که شما پدوات میکنین برای مانیتیزات ساده همون نوم همون یعنی آدرس همون را میزنین همون کد را میزنین اتوماتیک وقتی که یوتیوب شما دا iOS کد رو میکنه یعنی همون کانورت уже همون کد که شما موندگی میگیم دامو او با همون پوچتا را میره و پوچتا شما را نمبر تلفن چخیلی است پر کردن دا زنگ میزنه یا کی با همون آدرسایی که شما رجیستراسیون دارید مثلا با همون آدرسای خیش تابورتون میبره میتونه که شما را میگیره هم 4 رقم میتد و تو میزنی уже علاقه سونتا سینمات میکنه یک تو وقتی که یوتیوب уже شما را پرینمات کرده کتاروی کردن در این مدت شما ویدیو پرفتان میگیرین уже اتوماتیک یوتیوب سومتونا حساب کردن میگیره همین کد که زده شما میتونید که سومتونا بگیرید خیلی کانال نه دژین بعدی ژ ایمیا بعد نه برادر این خیلی میاد شیکوچی دژین خیلی монетизация гирю набоша ҳар хеле видео партои маҳкам мекунанд фарқ надора яъне ки шумо вақте ки просто аккаунт мекунед уже диембора настройка мекунед яъне подтвердид мекунед уже канали шумо ҳамчун официални сайт барои шуморо ворид меша яъне ки кушода меша ва فرق نداره монетизация هم نباشه شما لبوی نمود ویدیو را پرتین уже автоматик یوتیوب شما در جلب میکنن به خاطر که شما را уже 50% بگیم کانال уже یعنی که شما میتونید که با همون ویدیوتون شما صاحب монетизация شین
ба ҳамин хотир монетиза пешаи монетизаса падават кардан ман чанд бор нишон додам ки чӣ хел мефаҳмед шумо ки видеои шумо кадомаш авторски қапидагия ё не шарт он неста ки шуморо жалоба бизананд баъд шумо бифаҳмед ки видео авторски прав дошта бошад. Шумо мепартия не ки баъзеҳо аҳамият наметавонанд намеран намедонанд электронии поштаро бисёри блогерҳо аҳамият наметавонанд намебинанд ва ҳамира ҳатман пешаи монетизаса падават кардан бидорен як бор нигоҳ кунед намура ки видеои шумо пешаи падават кардан авторски прав дора ё ки не. Агар авторски прав дошта боша ҳамура удалит кунед. алибом удалит карди чанд қайя аста нестай не ки ҳатман ира ба назар бигиред ки чанд минуте ки ай ҳамон видеое ки шумо удалит мекунед чанд минуте ҷамъ шудага ӯ аллакай гум мешавад бо айбай. як чӣ я ҳайронам кадоми пешравӣ халқа мехоҳад просмотрш камай кадоми чизи фарсифате ай ро 100% братанҷон гапат 100% и дар любой вақт ми як гап мегӯям ку вақте ки ту прав бошӣ ҳақиқат бошӣ ҳеҷ вақт тура ба назар намегирад. вақте ки ту агар дурӯғ бигӯ ягон просто як видео мепартои фалони рақати фалони қапидан миллион просмотр мезана братанҷон не ки просто ту як чиза мефаҳмонишон ай ҳазор просмотр боло намегирад ай минимум бизана бигӯем ина 30,000 20,000 просмотр мегирад не ки ҳамин барои одаморо дар кор мешавад аксера ки чун чӣ мегиранд мепартиянд ана ӯ мезана просмотри зиёд мешавад. ба ҳамин хотир ма любой ҳамин блогера тавсия метам илтимос ҳамин агар шумо поколени нав ҳамин корро айбайн набарен уже ӯ одамое ки профессионалам мегӯем ба дили худшон профессионалане ки ӯро блогерам ҳисоб кардан ма блогерам ҳисоб шуна мекунам просто ҳамин корро мекунам ку якмш пас задани халқ мешавад дуюмаш ҳамие ки охир ҳамун нахуд чизе боша ки гири ҳамура ютуб да партия ва ба дигаронро нишон бите ки нем хеле фалони қапидан и так дале хеле мавзӯъ просто як бор бесем фикр кунем ман мегӯм ки қатъи блогери урусо ҳамкорӣ мекунем баъзеҳо мегӯянд якати тоҷик мудагӣ нахуб бирай қатъи блогери урусо кор кунем. ман намедонам мумкин ягон та бишносе ё не Дмитрий Масленков Эмил Великий Вася ҳамин группаи ҳастанд ки реале ман қатъи ҳамо кор мекунам кайфият мекунам дар блогери худам дана хеле мефаҳми блогерира қатъи блогери тоҷик ҳамкорӣ мекунӣ любой ҳамин қариб блогери тоҷика нигоҳ ку 90-80% даже блогери тоҷика нигоҳ ку дуромадагӣ лобоиш дар лобои одам ответ додагия наметонад да просто барои просмотр барои хайп шида медонем чун чи темара айчун ҷо меёран ҳамин разбор мекунанд ҳал шава гуфта аслан блогер нест ӯ одаме ки ба ҳар як гап ту мара ақурат кай ма тура ақурат менам ти хелу хел ответ шапа кишид ӯ блогер не ӯ ғайбатхона мешавад. чӣ хел фаҳмем авторски прав пай электронния бошад авторски прав вақте ки шумо подтвердид мекунед каналтонро ба номерои телефонтон подтвердид мекунед уже вақте ки шумо ягон видеоро мепартоед яъне ки автори видео шумо дар жалоб сароӣ намекунанд ки видеош авторски дора ва шумо дар нишон метад дар ҳамунҷа электронии поштатон дар сообщение меояд ки ҳамин видео масалан фалон видеои шумо установка карда яъне ворид кардем ба каналтон ё музикаш ё ки ягон навори майдакаш ҳамунҷа метавонад ки авторски прав бура ва ҳамура шуморо автоматик ба англисӣ менависад дар видеотон ё ки агар дар ҳолате ки шумо аҳамият надодед ҳамин чиза электронии пошта ман видео кардагиам ки чӣ хел шумо медонед через Яндекс Алиса мебинед ки кадом видеои шумо то ин вақта авторски прав дора ё не дар онҷа нишон додагия ҷоямда ки жалоба на авторски прав не ки жалоба омадагӣ неста не ки яъне ки ҳамон видеои шумо маҳсулоти дигар канала барои ҳамин хотир мешавад шумо ки яъне ки як раҳи гадоне ки пешаи монетизация падават кардан шумо ҳамон видеое ки ворид мекунед настройкаш мекунед ай настройка иншоалло инам я пасараса мекунем видео кунем настройка мекунед ҷае ки видео шумо добавид кардаген агар ба шарте ки автори видео жалобатон накуна метавонед ки фоидаи ҳамон видеоро ба ҳамон одаме ки шумо видеошонро партофтед метавонед ки фоидаро ҳамон бигирава не ки шумо дар жалоба ҳисоб намешавад. Короче ака ма да Москвадум ма да як канал кушоем ёрдами шумо дар кора гап нест братанҷон ман рости канал кушода накардам ман аслан барои чи бисёриҳо мара мегӯянд ки канал бикушоем ака ма канал кушодан да проблема нест дар мада ма канал мекушом метавонам то не ки дар нашри шумо дар оянда дар кор мешавад ки
خطون یاد بگیریم پیش هر کس سرخم نکنیم براتون جون دا مقصدی ما انا همیه که ما وقتی که شما دا یاد میتونم همه چیزا را خطون پاسرات سکنین یاد بگیرین همی کانال کشودونه یکی یگون کمبودی و یگون چیزا پیش یگون بلوگر دیگه سرخم نکنیم پلبا موضوع لبای بلوگر را بگو اکام خیلی یا نه خد بگه که دیلت میمونه ای بلوگری براتون جون فهم نداره اگر مرا بنویس در اینستاگرام میشالله که دستگیری میکنم و میکنیم کانال دا یگون کمبودی نداره برادر دیگه خالق شبان نکنن رو 100% و خمی خیلی خدیگه چیشون میگو برای همون ورا بلوگرم نگیم میشه براتون با هم خودی شما را پاسرات سکنه که همه چیزایی که همون پارتین همی رو نپارتین نو کانتنت اصلا باید بلوگر پیش ای بلوگر شدنش کانتنت شد یعنی که موضوعی که انتخاب میکنه باید پیش ای بلوگر شدن مثلا اینا بلوگر میگه که ما بلوگر میشم تا اول فکر که پیش از سازد کردن کانال که ما چی میتونم محصولات پیشنهادی پادپیس کنم که وقتی که پیشنهاد کردی پادپیس ده همون چیز تا یعنی که تو میدونی ایهودی میبره و تا خود میدره همون چیز آن همین چیزا رو باید همش подготовка کنی و وقتی که سر میکنی تو باید minimum 5 تا 7 ویدیو را سیونکا مونتاژ تیار داشته باشی و خاطر که تو از کانال هوی میکنی اونجا کانالت سرکش رفته است یعنی که وقتش رفته است و تو حالی نه سیونکا داری نه مونتاژ داری و میگی یک کس چون چی بسیاری و تلفن سیونکا میکنن راستکی میپرتوین هیچ نیست و که یگون اون موضوع را من استایلیش نگم ما ریال نبراتانو بعضیاش کار میکنم من میگم ما بلوگری توجی که عموما تماشا نمیکنم вообще یگون چه برای که یگون تا کانتنت فکوسلی نداره یگون تاش که بگوی تماشا کنیم بسیار شمی اتویتیک یا که یه چیزایی میکنن که واقعی محکوم نیست من در ریال نده نه خیلی سلام علیک گپ میزنم قدچونین مثلا رفت اومد 100% بگیم قطعی اسم شریف داره برای کانال اوجاسیما دا استفاده میکنه کانال کینگ ادبی قطعی 100% سلام علیک چک میکنیم با کانال کیه کروچی اجا باید برادران او را خشمونا میشناسیم پاپولار نیستن با کانال سلام دوستان قطعیمون رفت اومد میکنه یعنی همکاری میکنیم کارچون همی کانال های هستن که ما قچون همکاری میکنیم و یا چی میشه با کارچون بگم پیش نرفتن کانال از چی سبب میشه پیش نرفتن کانال از سبب یا میشه که ویدیوی تو значит با خلق نی اینترس نی و موادی که تو تیار میکنی نی اینترس نی خلق و تماشا نمیکنه چیزی تر و دیگه میگه که باید وقتی که ویدیو را تیار میکنی دچ و یگون چیزی بکی интересовать کنه خلق و دیزاینش سامی важнее امی ویدیو را یعنی که قریب بگیم 90% شم خطا نمیکنیم 90% امی ویدیو را تماشا میکنن зависит در دیزاین میکنه دیزاینش ما دچ ماشین تیار کنیم که امی آدم بدره دیزاین وقتی که میبینه که میگه значит یگون چیز اینترسنت پلیبوم یا با کلیک میکنه یعنی که ویدیوش بوده یا بار در میکنه و میبینه وقتی که از 30 سکند زیاده تماشا کرد ویدیوش ما را уже алакай ویدیوش ما حساب просмотр میشه و یعنی که سومی شما کار میکنه اگر کانالتون سومی دار مثلا کار کنه مونتیزاتتون با بعضیو با جای خیلی است که یگون ویدیو مثلا کانتنت اصلا کانال وقتی که کانال میکشون باید موضوع پیش بری خوبتره چه مای بردک کردن کانال یک ایده یک کانتنت انتخاب کنین باید کانتنت پیش برین این به نهایت خوبه چه مایه که شما بسیار بگیم کانال رو میکنین ویدیو پارتی مثلا بعضی کانال رو اهمیت بتین باید پرفتیسن در باین میپرتین کینو میپرتین امر معروف میپرتین در باین بوی بسپراوی این می او уже بردک میشه و او کانال نیینترس نیده تماشا کردنی لیش نگم عبدالرامی любой канал که میگه کپ درست کشم میدارم میگه تماشا کنم یا میدارم 20 سکند میسم قای که پراسمات حساب کنم دام میبرم ما کانال یودا پادپیسات سرام نمیکنم بخاطر که میدونم که اینترس نیست ما همون توصیه میتونم که موضوع بهترین انتخاب کنین اکامون نمیتونم مامی نمیتونم بگم بدون که میمونی کارو چی هیچ وقت پیشاوی نمیکنی بنا میدونم
ба намедонам ба наметонам пешавӣ карда намешавад бародарон. ку хай бу ягон савол боша маравад бародарон. бисёр ба гап задам монда ишам ташаш. хай бародаро, ягон савол надошта бошед тагда мо эфира хомӯш мекунем ва мо чӣ фикри ақидае дорем нашоти ҳама чӣ то кушодашавӣ каналмона видеои мо дар инстаграммон ва дар канали телеграм канали мактаби блогерӣ буромадан мегиранд ва вастанаве ки кардем ҳамаша 100% бо иншоалло ки шумо метавонед дар канали ютуби мо тамошо кунед братани удачи все.